ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромад сурат ва маълумотро дар WhatsApp имои моро кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Хуҷанд, шаҳри Бухтар ва шаҳри Турсунзода Кулоб ҳастанд. ва хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳрҳои Ҳисор, Ваҳдат, Душанбе ҳастанд бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кораем, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. навор аз сар мекунем, маҳрамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар Исмоили Сомонӣ гуфтага аст Нагорни 1 бе ниҳоят мега ҷои беҳтарина мега соҳибшон омада бинен. шаҳри Душанбе, пойтахт, Исмоили Сомонӣ, Нагорни 1. ҳамагӣ 7.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки бо калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. ҳамаи шароитҳои хона муҳайё аст. главни обсвет пастяни аст, рӯи ҳавли битон, гирди хона маҳкам. дар наздикиш мактаби 61, масҷид, мағоза, ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастанд. ҷои зурда мега соҳибшон гирдванашда одамо зиндагӣ доранд ва обсветиш главни пастяни ҳастанд. ин хонаро ҳамчун дарча ёки хона чӣ хеле ки худатон истифода баред. камтар сураташа безе гирифтед ки суратҳои оригинал ва дигарша гирифта натонистанд. мисоли суратҳои пешинаш ҳастанд, ҳозира ремонташ ҳастанд мега соҳибшон ва хона хела кушод 3 дар хона дорад. ин суратҳои пешина мисол ягон одами соз набуда ки суратҳои соз гирам. соҳиби хона дар Москва. хоб дастфирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 565 000 сомонӣ ба дрон бо арзона мешавад. ҳуҷҷатош 100%, хонахари аниқ боша мегӯяд арзона мешавад. падвал, ошхона, баня, ҷои нонхона, ки ҷои нонпазӣ ҳама чӣ дорад. рӯи ҳавли битон бе ягон таъриф. ҳамин заминшо дар инҷа хела қимата мега соҳибшон ҷои зурае. бе ягон таъриф ҳамин замини холиш қариб ки ҳамин суместа мега соҳибшон омада бинен. 565 000 сомонӣ аст ба дрон бо конкретна арзон мешавад. якум рақам аст ва рақамои Россия кор мекунад ва дуюм рақамошон ам кор мекунад. дуюмгина рақамошон WhatsApp пайваст доранд. ҳуҷҷатҳои хона 100%, ягон маълумотҳои иловагии хоҳед фаҳмидан дар рақамошон занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. даруни хонаҳо мега 115 квадрат мега соҳиб, пешаш бо навес, кат, битон, ҳама чӣ беҳтарин. маромад занг занед, конкретн арзон мешавад. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Бостон гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Бостон, бештар маълумотша аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр. обсвет ҳаст. боз як хонаи дигар дар ин пара временка бо ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. 4 дар хонаи баракош тайёр аст, ремонт дорад. падвал, оғӯл, документҳои хона 100%, дарахтони мевадиҳандаи навниҳол, боз турбаҳои яъне ки барои чойлоби ангурам кардагӣ тайёрай. гирди хонаҳо пол ниҳод маҳкам, обсвет ҳастай. ҳам хонаҳои тайёр дорад 4 дар хона, ҳам бо дарбарош хонаҳои нав дохтага аст, уже деволош бардоштагӣ, фақат болош нопӯшонда. падвал, мадвал ҳамаш 100% ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд тайёра дар номто када метиҳанд. дастфирошро мега сум дар кора мефурӯшад бо нархи 165 000 сомонӣ ки бениҳоят нархи хона арзонае. даврӯзаи нав часпондага аст ба дрон ки медонӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. 4 дар хона тайёр. инамҷа мисол дар навор худаш маълум астае. хоб рақамошон пазисия мекунем, дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. кадомитон мехоҳед дар WhatsApp шон ҳастед, кадомитон агар ки мехарем прамой дар рақамошон занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. 4 дар хона бо калидор ҳаммом мушкатӣ дар дурушай. калидор ҳаммом дар дурuni хонаҳо кадагӣ астае. боз времека дар барош. маромад занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳад, боз арзона мешавад. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар маркази шаҳр, яъне пеши Кургавой. дигар маълумотҳои пурра аниқаш тариқи телефон. Якхонага квартира ҳастае ки дар 11 мошина қарор дорад.
46 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, ванния, термис, ремонтҳои замонавӣ, ҳамаи условиёш мега 100%. дар поён мағоза, супермаркет, лаби роҳ ҳамаи самт рафта мешавад. бениҳоят вариантҳои хуб аст ва ремонтошам 100% аст, ки мисол ҷои хубай кадоме ки агар мехара айдаст натиҳад. лифтам дорад, кор мекунад. дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ба дрон, ки боз арзона мешавад. хоб ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед фаҳмидан, дар рақамошон занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. агар шумо дар чунин квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳо, заминҳо, мошино, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад ба дрон, маромат шумо хел сурат маълумот шуро кунем. дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. хоҳиш дорем лайкотона фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен, падилсаш кунед навори моро то охираш тамошо кунед. маромат далши рафте. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, боз хонаи фурӯшии заминӣ аз територияи Душанбе, аз пойтахт. тарафҳои бозори Кушониён гуфтага аст ба дрон пушти терминал. шаҳри Душанбе тарафи бозори Кушониён дай мегӯяд пушти терминал. ҳамин хел маълумотоша навистиянд. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки дудар хона кардаги ба дрон, ки бо калидораш хона не ки ремонтош уже пурра кардаги нест, яъне коробка гӯя мешавад, яъне ки сохтмона пурраш дурунош ремонтош камтар, рангубор хела корош мондагӣ аст. гирди хона маҳкам, боз санг панг қума хел чизо барои сохтмон кардан доранд. дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ, ки боз арзонтарам мешавад. дар комментария хоҳиш кардем, ки аз ҳамин территорияи ноҳияи мисол ҳамин бозори Кушониён ва терминал хона ёвем, бари шумо хона ёфтем. агар ба шумо ҳамин вариантҳо ки мувофиқ бошад, дар рақамошон занг зада бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, боз мегӯям, ки кадом намуди хонае ки ба шумо лозима дар комментария нависен. чӣ хеле хонае ки мехоҳед нависен, мо моро пешкаштон мекунем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, як тайга аст аз територияи Душанбе аст, ки аз пойтахт. квартираи фурӯшии навбатӣ дар Зарафшон. духонага квартира аст, ки дар 11 ошона қарор дорад, доми 14 ошона. духонага дар 11 ошона, доми 14 ошона, 50 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ванна, дар наздикии дом, мактаб, садик, роҳи калон. хоб ремонтҳои хона 100% кардаги аст, техпаспорт дорад, бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд савдо мешавад, яъне ки дар квартира чизе аст бо ҳамаи чизи чораш. ягон маълумотҳои агар камбудию иловагӣ хоҳед фаҳмидан, рақамошонда занг мезанед. ремонти квартира мегӯяд нав кардаги ҳастем, ҳамаш тайёра медорӣ зиндагӣ мекунӣ. ҳамагӣ бо нархи 365 000 сомонӣ ба дрон нархи квартира аст, ки боз арзонтара мешавад. ҳар чӣ маълумоте ки соҳиб шумо пешкаш кардаги аст, мо пешкаши шумо карда фаҳмодем. агар ки шумо харидор ки бошен, бештар маълумотша мегирен. квартира арзанда аст, дӯстони азиз, ки бо ҷошам ҷои хуб аст, 365 000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. як бори дига занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. лайкора фаромӯш накунед, албатта гузоред. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, инашам аст аз територияи Душанбе аст, ки дар пойтахт райони Фидавсӣ, яъне саршави Гулбута мегӯяд соҳибшон. аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 600 метр роҳ мега то хона. ноҳияи Фидавсӣ, саршави Гулбута, аз роҳи калон 600 метр дарун. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки ба дрон, ки як дар хона кардагӣ бо даруни хона калон, ошхона, баня, термис, ҳамин хел чизо дорад. хона хай мисол бисёри бад нест, не ки барои зиндагитон мешавад. ба фикри ман ду дар хонаи чунам хел гуфтагӣ нест, як дар хона навистагӣ аст, мумкин духонагаш кардем, ки сехонагай обшум хел як ду дар хона дорад. 3 сотиқ заминш кардӣ. нархи хона мега 275 000 сомонӣ аст, боз арзонтара мешавад. срошна сум дар кор мега об ва свети шаҳрӣ дорад. боз такрор мекунам, дӯстони азиз, ки 275 000 сомонӣ боз муомила ва арзон мешавад. об свет мегӯяд пастяни дорад. рақамошон аст вавилон кор мекард, дигар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. чӣ намуди квартираи хонае ки аз територияи Тоҷикистон ки лозим бошад, дар комментария нависед, мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон метунем. агар ягон реклама дошта бошед, ягон хонаи фурӯшӣ, дар WhatsApp имои моро бекунед, мо фурӯшта эълонда мегузорем.
ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда мешавад, пеши балниса ва пеши заводи алюминий гуфтага аст соҳибшон. Агар ягон касе ки нафаҳмад дар рақамошро занг зада, бо дигар маълумотша мепурсад. Духонага квартира аст ки дар 9 мошина қарор дорад, 56 квадрати метр. Лифтам дора кор мекунад. Об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, рӯпарӯи мисол парк мегӯяд, боғ, сардик, мактаб дар пешаш ва пеши балниса ва алюминий завод. Ҳамин хел соҳибшо наистад. Хона мегӯяд бо маҳсулотҳои сифати баланд мегӯяд омода шудааст, мегӯяд соҳибшон дар оношо хай уже тайёрад. Дастрош мегӯяд сумдалкара мефурӯшад бо нархи 218 000 сомонӣ бардорон ки ремонти хона евроремонт тайёр аст. главни обсвет лифт аст. 56 квадрат неки метавонед ки сехонагам кунед. Ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед фаҳмидан, рақамошон аст, мегафон кор мекунад, дигар маълумотҳои пурра аз ҳамин рақамо. дӯстони азиз, чӣ намуди хонае ки ба шумо лозим бошад, аз кадом гӯшаи Тоҷикистон ки набошад, хонаи, заминаи, мошинаи, чизе ки даргоҳ дар комментари нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоҳиш мекунем лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо падисаш кунем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аз территорияи шаҳри Ваҳдат. кадоме ки дар комментари хоҳиш карда ки аз территорияи шаҳри Ваҳдат квартира монем, баъри шумо квартира кадомтон мехарен, занг занем. духонага квартира аст дӯстон, дар дуюм мошина қарор дорад, 48 квадрати метр. бо об, свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня ва подвалам мегӯяд дорад, во мебелам ҳаст, яъне ки мебелош кати ва подвал дора мегӯяд. намедонам мисол ҳамон подвали таги якум ошина ҳамин кас буд я намедонам, ҳамин хел наистия маълумотоша. ремонти хона хубай барои зиндагитон 100% мешавад. нархи квартира мегӯяд 300 000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо арзонтара мешавад. 300 аст мегӯям, бо конкретно одамони харидор да муомила ва савдо дорад. ин ҳамин рақамошон аст, билайн кор мекунад, дигар маълумотша аз ҳамин рақамо гирен. агар шумо ҳамчунин квартираи фурӯшии хона, мошин, замин, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромат, сурат, маълумот, адрес ҳамаша наиста дар WhatsApp имо рӯй кунед, мо фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор ҳамин хонаҳои фурӯшуд эълон буд, пешкаш кардем то видеои оянда.